Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷуманди телевизиони Симои шаҳри Панҷакент. Инак барномаи саломатӣ ганҷи бебаҳо манзури шумо аст. Имрӯз мо суҳбате дорем оиди бемории диарея бо табиби беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент Ҷонон Тошев. Лутфан барои мо дар бораи бемории диарея маълумот медодед. Аввало ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Чӣ хеле ки ба маълумоти шумо мерасонам, бемории диарея бемории мавсимӣ буда, бештар дар байни кӯдакони то синни 5 сола бисёртар вомехӯрад. Ин беморӣ илтиҳоби шадиди рӯдаҳо ба назар мерасад. Ба ҳамагон маълум аст, ки фасли тобистон фаро гирифта истодааст. Бемории диарея ин бемории мавсимӣ гуфтем, бисёртар ҳам калонсолон ва ҳам кӯдаконе, ки то синни 5 сола, бисёртар ба ин беморӣ дучор мешаванд. Сабаби пайдоиши ин беморӣ чӣ хел аст? Сабаби пайдоиши ин беморӣ якум ин истеъмоли меваи сабзавотҳои ношуста, дигараш ин оби ноҷӯшонидашуда, инчунин кӯдаконе, ки бо шири сунъӣ бисёртар истеъмол мекунанд, ширҳои сунъӣ, ба ҳамин беморӣ дучор мегардад. Дигаре ин аш, ки сабаби пайдоиши ин бемории диарея ин кӯдакое, ки гуфтем, ки то синни 5 сола ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, пистонакҳое, ки истеъмол мекунанд ё истифода мебаранд, бисёртар ба ҷоҳое, ки бозӣ мекунанду ифлос ҳастанд, бисёртар агар ки ношуста истеъмол кунану ба кӯдак диҳанд, ба ҳамин бемории диарея гирифтор мешавад. Бемории диарея гузаранда аст ё не? Бемории диарея ин гузаранда аст. Чӣ хеле ки дар боғчаҳои бачагонае, ки кӯдакҳо байни якдигар бо бозичаҳою дигар ашёҳо бозӣ мекунанд, агар ки яке дар байни онҳо беморӣ ба ҳамин беморӣ гирифтор шуда бошад, агар дастҳои ифлос чи ифлос ба якдигараш мегузарад. Мегузарад. Роҳҳои табобати ин бемориро шарҳ медодед? Роҳҳои табобати ин беморӣ, чӣ хеле ки қайд кардем, аввал роҳҳои гузариши ин беморӣ ба воситаи тамосу маишӣ, ба воситаи об, ба воситаи мана чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, истеъмоли нашустани меваи сабзавотҳо, наҷӯшонидани оби нӯшокӣ. Агар бемории дарунравӣ то 14 рӯза давом диҳад, ин беморӣ бемории шадид меномад. Агар ки аз 14 рӯз зиёд ин беморӣ давом кунад, дарунравӣ ё диареи давомнок, тӯлкашида тӯл мекашад. Баъзе шахсоне ҳастанд, ки фарзандони онҳо, ки ба ҳамин бемории диарея дучор мешаванд, худ муолиҷа мекунанд. Ва лутфан мегуфтед, ки худмуолиҷа ба чӣ оварда мерасонад? Худмуолиҷа, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, ин беморӣ бемории диарея дарунрав, худмуолиҷа ба ҳолати вазнинии ҳамин беморӣ оварда мерасонад. Чӣ хеле ки талаф ёфтани оби бадан, дар организми одам минералҳо бисёр бой мебошанд, минералҳо дар таркиби организми одам ҳастанд. Вақте ки дарунрав ё ки диарея мегӯем, дар он ки бисёр ки рафт, минералҳо аз бадан хориҷ мешавад. Дар хона агар ки табобат кунанд, агар ҳолати бемор вазнин шуда, оқибати ҳамин беморӣ ба марг оварда мерасонад. Ба ҳамаи мардуми шаҳри деҳоти Панҷакент гуфтаниам, ки агар ки ҳамин бемориё ки сар зад, аввал ба духтури маҳалла, баъд ба духтурои оилавӣ ва баъд ба духтурои кӯдакона ва сироятшиносо муроҷиат намоянд. Муроҷиат намоянд. Роҳҳои пешгирии ин беморӣ чӣ гуна аст? Тадбирҳои пешгирӣ кардани бемории диарея аксар вақт дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои гигиенӣ, нашуста додани меваву сабзавотҳо, наҷӯшонида додани обҳои нӯшокӣ ва бисёртар дар болои меваву сабзавотҳо дока пӯшонида шуданаш дар кор, ки боиси ин беморӣ нагардад. Бемории диарея намуди а, намуди б, намуди в дорад. Намуди а ин дар хона табобат карда мешавад. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст. Бисёртар 50-100 миллилитр баъди ҳар як наҷосати тунук бисёртар об нӯшонидан дар кор. Маҳлулҳои регидрон мавҷуд аст, ки ба ҳар як духтурои маҳалла тақсим карда додагӣ аст, ба кӯдаконшон додан тавсия карда мешавад. Диареяи намуди Б дар нуқтаҳои пор, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар маркази саломатии шаҳр, дар беморхонаҳо нуқтаи пор кушода шудааст, ки кӯдаконе ки ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд, ба ҳамон ҷо муроҷиат карда оиди ҳамин беморӣ гузаронида мешавад. Диареяи намуди В ин дар беморхона бистарӣ карда беморро табобат кардан дар кор аст. Дар охир ба тамошобинони азиз чӣ гуфтание доред? Дар охир ба ҳамаи мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент гуфтаниам, ки саломатии ҳар як шахс дар дасти ӯст, худро эҳтиёт намоед. Тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи саломатии ганҷи бебаҳо. Ман миннатдории худро ба табиби беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент Атошев Ҷонон оиди ин бемории диарея, ки суҳбат намудем, баён мекунам. Саломату сарбаланд бошед. Thank you.